Салому алайкум, дӯстони азиз. Мо дар деҳаи Кошона қарор дорем, дар зодгоҳи авлодиву аҷдодии Фармон паҳлавоне, ки шумо мешиносед. Аммо ман имрӯз шуморо бо паҳлавонҳои қадимтари ҳамин деҳа шинос кардан мехоҳам. Бафоев Шоимқул, падари Фармон паҳлавоне, ки мешиносед, ҳастанд, ва Исрофилов Амонқул. Дар давраҳое ки амаки Мирзо Аҳмад метохтанду, ман аз пасашон вақте ки одамҳо нақл карданд, ан ҳамин одам устоди Мирзо Аҳмад паҳлавоне, ки медонед. Ман хостам дар бораи камакак паҳлавонҳои гузашта бо ҳамин мардони хирад камакак суҳбат гузаронам. Ногуфта намонам, ки аллакай имрӯзҳо инҳо шояд ҳавасманд нестанд, ки дар ин соҳа гап зананд. Аллакай инҳо сафари ҳаҷ кардагӣ ҳастанд, аз бузкашиҳову аз паҳлавониҳо дасту дил шуштагӣ ҳастанд. Сар мекунем аз суҳбат аз соҳаи паҳлавонӣ, камакак меғеҷем ба дигар соҳаҳо, танҳо барои хотира мондан аз ҳамин мардоне, ки дар вақташ номбардору парчамбардори ҳамин деҳаву ҳамин водӣ буданд. Барои ман аслан таво ҷолиб буд паҳлавониҳои падаратон. Дар бораи падаратон чиҳое метавонед гӯед шумо? Падарамо тозанди зӯр буданд. Ҳама ӯзбакоя зинаша канда, қайишаша канда, ҷилаша урмитан ба тозандагӣ мекарданд. Ин хел одами нагӯштааст. Падарамо борин одам нагӯштааст. Палвонӣ ба, гӯштун ба, асбтозӣ ба ҳама хел якума ҷоя мегирифтанд. Худоё, Худовандо, имонашона тиҳад. Инка Ӯзбекистон, Тоҷикистон ба ин хел акошон Хоҷамберди Палвон, бобои одам, ин кас бақувват будем. Хороя аспаша метохтем, мироя. Падари ин одам? Падари акошон. Бобошон. Акои додом, акои додо Хоҷамберди Палвон. Бобо мешаванд шумо? Палвон Бухороя асп. Амири Бухоро. Амири Бухороя аспашонро метохтем. 3 сол тохтем, чорум солба нарафтем, бача мондем. Амири Бухоро ду кас, ду ҳавлиба додом гуфтан, нақл мекарданд, ман ду баробар, се баробар бақувват будам. Аспа зимба кашидем, баротбои Марғадарӣ тӯй кардем. Аспи ҷаҳон Панҷкар, райони Панҷкар омадааст. Ҳамин одам ҷуфти гова мондагӣ, ҷуфти гов мондагӣ. Ду гов? Ду гов. Бобои ман Амонқул Хоҷамберди Палвон гирифта тӯда ба мемонам. Дута асп доштем, мири Бухоро. Тӯда ба мондан ба жиғ мезананд, ки отто олиб ке, жиғ вай аспа биёр. Ҳамин тӯда ба асп биромада натавонистагӣ. Аспи мир аспа биёр гуфта забта мекунанд. Тӯда ба аспи тагашона бурда, саизи аспбон зада мерад. Тӯда ғасб мегиря, омадан рафтан наметавонад. Додоми аспи дигари Палвон Шоҳимардон атаб каломаш сувор шуда зада мебарад, зада мебарад. Такая партофта, аспи тору мекунад, такая гирифта, дигаро дигараш ба сувор шуда буроварда мепартофт. Акун кар бафо гуфта додом нақл мекарданд. Аком ду баробар ман куштора кушт доштам. Ҳамин куфраги. Аяли ko'pragi bilan O'zbeki гап задан гиред. Синешон заиф дорим нишефшида. Фигураашон гурӯшон паҳлавон дигида ба ҳисоби. Ҳамина нақл мекардам. Шумо боботонам дар хотир доред? Не. Не, а? Бобома на хотир надорам. Атама калон будам, зан гирифтам. Падарашонда? Фармонқул панҷтами чорта бача шуд ба мурдан, 86 ба мурдан. Худатонам аспсуворӣ кардагӣ я шумо? Камтун метохтам. Худам асп метохтам. Аспои киё, аспои киёе метохтед шумо? Яку ман асп доштам, бе асп намондагам. Ҳама сол якдаҳта асп гирифтам, майда майда. Ҳамонқул метохт, худам метохтам. Чанд ба даромадед, амак? 86. Ҳоҷи Амонқул, ман рое ки фаҳмишом ҳаст, шумо аллакай ҳамин чизо дасту дил шуштед, дар ин борҳо кам суҳбатҳо мекунед. Баъд аз оне ки сафари ҳаҷ кадом сол кардед? 2006. 2006 сафари ҳаҷ кардедам. Аз рӯе ки ман фаҳмидам, шумо баъд аз ҳамун сафари ҳаҷ кардагиатон дигар тамошоам нарафтед, мегӯянд. Аввал пешам 5 сол намерафтем. Охирон бузкашӣ кадом бузкашӣ рафта будед? Фармон 2000-ум сол буд. 2000-ум сол охирон ҳамин фармон марғидар боғлоқ кард, ҳаминҷа ба як ҳамту Тамошо аз суор шудед? Аз суор шуда ин қатар. Ҳаминҷо ду даст парофтед. Вақтое ки якум бор солим парофтагиатонро хотир доред? Падар меё аз хутонун чини ҳамон тақдир нон насиб ҳамон вай пешоно будааст, касб ки ба тақдир вай асбое ки ҳамон якта лимта ҳеҷ кас суор намешуду палвоно чӣ мекард, ҳамон ҳар куҷо ҳамон сахт шулоб ё даст накарда, ягон сол накарда, ҳамина ҳамоно ваяш ба ҳаст пушташ ба ҳаст уйла мекарданда медодам. Мехезан асбое ки як беланкаш, як шахшулоб, ҳамина суор шуда, ҳамин як бор як даст ду даст партофта, ҳоли салсум натохтаи, солим накардаги асбо ва ҳамин яктаимта дидаи ин одам хабар мекрафта ба майда майда камбеш чи намоён шудаю, чи шудаю ба ҳамин бисёри аспи тоз хутуму дубор асп гирифтем, ки ҳамту солор шудам, туй мерафтагӣ. Баъд ҳамон ҳар куҷо ҳамон ёри ошноҳою салом алайку ишқилиб ини қишлоқитон мо хайни то мо будид инмон бо ҳамин аз так актуктош Ғафур куфтагӣ маълум буд, ду асп дошт. Асп то мо харид, бо як кулол харид, худам савд кард. Ҳамин пас гирди панҷ катам таго шояд омода ҳавай омода мебурд ургутобаи дигар ҳамон вая ба инҷо ҳамон аспи ҳар куҷо, ҳар қишлоқ, ҳар салом алайкой ҳаминоя месохтам. Як чӯгирам як кас медод, негуфта наметавонистем. Ҳамин суор шуда бо якта солим карда гашта дасташо медодем. Ҳаял умр гузашт ҷан ҳамин қати додом сал ҳисоби асп суор шудан ино ба вай набудану додома додош омада ҳозир амакам гуфтанд, Амири Бухоро мегуфтааст, ҳамон давр ба ҳамон Амири Бухоро аспша метохтем 2 сол, 3 сол, ба соли сеюм боша, чорум боша, ба салои замоно бесаришта шудан ба баъд ба ҳама вақт ба рави биё будааст. Ҳамин амира коргарош ҳамин даҳобая мехтем ту будааст, ба ҳамин ваёш коргарош ба як аспи ҷиранди калона дода бошанд, ки ҳама фалон палвон ба бурдати суор шуда улоқа ба гардад гуфта ба оварда, ҳамин дода, ба 2-3 сол ҳамин аспи амира ҳамин ҷо ҳам улоқ ба суор шуда гашта. Ҳамин хеле аз ваё шунидагимо, мо худомо надидагимо, аз ҳамон ва ё мо мегуфтам, ки ҳамин хеле, ҳамин хеле Хоҷамери палвон ҳамин хеле ҳамин оғалак ба як тӯй шуду ҳамин асқат ақибашо сета чорта чулбуро он кас ҳамин қоштима каштаги, ҳамин чулбуро канда асп ҳамин зони шқати вот ба чӯсада замина кашидан ки ҳамин чиқот ба Канда бурда партофта. Ҳамин хел ҳаёт, ҳамин ҳамиш, чӣ гӯям, пушаймонӣ ина гашта. Инте буду палвон будиму, чӣ будиму, ё ки пуштамою бобомою инамою гуфта, мисол, як палвония зӯрамоя ё як бадавлатия чия, як фарқ кардан ин бо гуноҳ додарам. Чӣ гӯем, акнун пешона будан ба кардему, ҳамеш пушаймонӣ, ҳамеш пушаймонӣ. Ин рафтору кирдору ҳама як ушқун, як касба некӣ ё як Оллоҳи бузурга фарз кардагиаш ба як ракааш ба ин гаштҳо ҳамеш намеарзад, ягон ушқун намеарзад. Ин 20 сола, 30 сола кардаги ин ҳайфиятон як ушқун, як роҳ бами, як ҷамъият бами, як вай ба кори некӣ ба як вай ба намеарзад. Ҳамин қитм мана ҳаёт, мана ҳозир 75 баромадем, мисол, ҳаминаш барам шукр, албатта, худованд қити даромада баромада сӯймо. Бар бирам, чӣ гӯем, қадри ҳаёту қадри вая баъд гуфтагӣ назмон ки пир шуда, қадри ёшия нафаҳмида мегузондагӣ, баъд аз пир шудан ёши ё ки бисёр ваё ҳаётҳо давро нагузишта, қадри ҳаёту қадри вая нашуда мегузиштааст. Якун чӣ гӯем, ёшоба Парвардигор ҳамин инсофу тавфиқу ростию ин ҳаёт ба ҳаминаша металабем, ки илоҳӣ, акун кардем, накардем, ин пирои вай ба фақат Оллоҳи бузург имон металабему, худаш мағфираташа мепурсад. Худо акун бахшад, чӣ кардем, накардем, ҳаме ҳамеш пушаймонӣ. Мана ҳаман хел амира аспсутохтагиам гӯш рафтам, як Ӯзбекистону Тоҷикистоно вай кардаги Бафо палвон кимсан, Бафо палвон мана гӯш рафти уносил, мана муҳон, мана ҳилла, мисол, 86 ба мана ин одам ё ман 75, 76, ин шамол борин мегӯшаст умр, ки ҳеҷ напурсед, нафаҳмида мемонед. Кане ки як рӯз пеш бинокунандаи ин замини осмона, соҳибаш ману шумоя офардаги Оллоя як рӯз пеш фаҳмему, як рӯз пеш фарзи Парвардигору ё як некӣ вая ё як тарбияи фарзанду оилаю ина тарафи некиш ба бурдагӣ ва чӣ мебиёд, ҳайҳую ин ғофила қати гузиштагӣ. Ҳаминаш ман шукр, ҳозир сери пурӣ, бисёр тинҷӣ, мана сери пурӣ, ин хел фаровон, ин хел шароит, ин даврои додои боба уноя вараш ба нигоҳ кардан, ҳозир ягон е ина гуфтан ба вайкара наметавонем. Ҳозиранги сери пурӣ фаровона, лекин қадраш ба расидан ё шукраш ба расидан бо соат минут ин сери пурӣ, ин қадр қимата қадраш ба расидан ба хелаҳо шукр кардана мо дар кор анамунане. Ин либосу ин дастархону ин нозу неъмату ин хонаю ин дару ин пешо, ин хел тирезаю ин хел дару ваю ман худам ба эсам бане. Ман ҳамин сол ба ки ин тирезаи дая набуд, рафта гузошта буд, рӯшноии хона бакара хунук шавад, ҳаваи бармеқсад. Ман ҳамин хати додо бобомо бо сета чорта бача я ҳаёт бо омада, бо ҳамина тарбият карда, бо чӣ карда гузоштан, бисёр сахтиҳо қатӣ. Ҳозир ин фаравонӣ ягон гуфтан ба вай наметавонем, ки ин либосу ин фаравонӣ, ин шиштан, он ҳузуру ҳаловат замон ба хелаҳо шукрона мо кардан дар кор, ки ҳеҷ гуфтан ба тиёр намебиёд. Шукр, мисол, сери пурди давлатамо ваямо тинҷ, ҳамеша шукрона кардан дар кор. Бахшиш, ҳоҷи, ман гаптонро буридам. Дар асл, вақте ки мо ба паҳлавоно ё бо ҳамун шахсҳои номдори пештара ки барнома мекунем, яке аз мақсадо мо ин нест, ки мисол ташвиқу тарғибот барем, ки паҳлавон зиёд шаваду ин буд, ин шуд. Мо танҳо шояд ки дар ҳамун ҳозир шумо худатон шояд бехабар, дар ин водӣ чӣ қадар одамое ҳастанд, ки шуморо мешинохтанд, номатонро фаҳмида буданд, мухлисӣ мекарданд. Имрӯз ташни ду даҳан ҳамин суҳбатҳои ширини шумо ки ҳастанду мо хоҳиш мекунанд, ки ин аз ин навор кун, аз вай навор кун. Ман ҳозир дар байни гап савол доданӣ будам, дар ҳақиқат, ки аз ҳамун давраҳои гушнагиҳо нақл кунед, барои ин ки ҷои пӯшида нест, ки ҳар чӣ қадар неъматҳои Худо зиёд мешавад, ҳар чӣ қадар фаровониву оромиву тинҷиву фаровонтар мешавад, ҳамон қадар ношукрии мардум бисёртар ба чашм мерасад, бисёртар ба чашм мерасад. Ба ҳамин хотир меарзад, ки дар ҳамун аз лаҳзаҳои ҳамун гушнагиву сахтиву зориву мардум чиҳоро намехӯрданд, мегӯянд, ҳамун то тухми ҷӯруба мехӯрданду аз ҳамун давраҳо камака хотиррасон карда мегузаштедам, майлаш буд. Ин камутиҳои давраҳои пештарая хотир андохтед ва акнун гӯед, ҳозира ёшо оё хай бовар мекардагишонам буда, ки бовар мекунанд. Ин гуфти ҳозираятон борин, ин ҳамин чорта панҷта бача, ин ягон ҳои ҳаваси вай не, ҳамино хеле ки ҳамун чӣ кунану ҳамун бухор ба бурод ё ки тут пухтан ба бурод ё як бузми гӯспанд бизояду ҳамин ширу ваяш ва биё гуфта, фикри хаёли он вақто ҳамин ҳамина ҳамин каматак умра нӯгаша мо дидаги, нӯгаша камтар ҳамин бача будем, лекин вай калонтару ваяша бо мана чоинқулу бо додо очемо мегуфтанд, ки ҳамин хел ҳамун рафта, ҳамин гушнагӣ шуду аз соҳибота фалончи қати ҳамин додо вай тотин овардану болои вай ба монда вай кардем, оба ҷошонда болош вай буғ ба похтем. Худашон яхте тухдан, яхтеш омадам, ҳам ту часпидам, ки ҳам ту заҳри талх, ҳам ту кайфата чишмашон вай карда, сой ба ҳаво додам. Гуфта, мана ҳамин хел еҳа даврое ки вай гӯшта, ки вая гуфтан ба одам тоқат намекунад. Ҳамин хел бо ҳамин хелам давраш ба қадру қимат будагӣ, меҳру муҳаббат будагӣ, дутарафи дайро мурда зиндаш ва аспакии пиёдаи рафтагӣ. Ҳай, ҳозир бинед, мана мисол як маърака мо ҳаст ё мисол як мошин қати мебиён, як соат ба қадри қимат ҳамунам меомадагиш мебиёд, наомадагиш бо ина мебиёд. Ҳай, ҳаминаш баям шукр. Бисёр замонҳои ночизи сахт гузаштагӣ пештар ба, ки ҳеҷ вая гуфтам мумкин ё гуфтам ба одам тоқаташам чӣ, ки бисёр вазмин шароито гузаштагӣ. То Шоинқул, як чиз хотирам омад. Мегӯянд, ки дар падари шумоя молбоное, ки ағба қӯтан алиш мекунанд ку, сезон алиш мекунанд, падари шумоя ҳамчун ҳомӣ, мақсад муҳофиз гирифта мебурдена, ҳами хел будагӣ мегӯнам. Уротепа ба мол ҳай мекардан ҳар турма. Мана ҳозира мисол сезони барра ба сезони қисирча ба бозор мой мекунем. У вақта ба инҷа бозорҳош майда будагӣ, ҳамон Уротепа ба ман ҳаминҷа будагӣ, ҳам молдоро вай шуда ба дута, сете, чортеш гапзанон карда, ҳамин ҳафта мол ҳай мекунам гуфта, баъд ҳай карда, ман ҳамин кӯ ба кӯ, мана ин оби тоғмата болош қати ҳам ту ра будаст рафта, шивай қати ешкара болош, ҳамин кӯ қати ҳам ту бурмай гуҷо ҳам ту рафта, ҳамон қашқосу мефуромадаст ӯра, мана ҳозир ра ҳамо туна қати мегузарад, ҳам ту ҳай карда мерафтем ҳаминҷа. Баъд ҳамон кас гуфти шумо, ҳамон гоҳ ки ҳамон дузду ину ону қароқчию ҳама ра раба ҳамна ҳамро гуфта, бо як чиз мамлешона кардам, чи як бо сайёҳат кардам, як бет палвон гуфта, ба қатӣ гирифта рафта, ҳамин хел бозоришона, молошона фурӯхта, бо пулашона чинашона чӣ карда, бо ҳамино гирифта меомадем. Инам моям шунда надидагиму, шундагимо, ҳамин хел замоно ҳамин хел гузашта. Як чиз дигар вай ҷолиб, ҳам падари шумо бо тахаллуси кар буданашон ном буровардагиам, бафо, карри Бафо мегуфтанд. Лақабашон. Лақамашон Кар буд. Ман дар як наворам вақте ки шӯхӣ карда карри бафо гуфтам, баъзе одамо нодуруст фаҳмиданд, дар ҳақиқат лақабашон ҳамин хел буда, аммо ҳамин кар буданашон таърихи худаша доштааст. Ҳамун кадом як фарзандашон, бародари шумо бошанд, дар ҷанг вафот кардагӣ, мехоҳ шудагӣ, дар ҳамун бора камакак нақл карда метавонед? Хотир доред ҳамун чиза? Ҳазратқул акомо чӯпон буд, пушти мол мегашт, як қутан бузу гӯсфанд доштанд. Амака Ҳазратқул мепо акомо буд, аз зани пешанбешон. Шумо чанд фарзанд будетон? Якта занашон мемурад, ба очи мана мегиранд. Аввал занашон чанд фарзанд буд? Якта. Якта, ҳамун акои Ҳазратқулатон? Ҳазратқул ном дошт. Армия ба ҷиғ мезад, полса меомад, якта бузми, якта баррами, чокми гардонда ҷонашон ба расид. Аком партофта, полсая гирифта, худашон рафта, худашон намондан. Пора тиба Амонқул медонад, як қутан гӯсфанд доштанд, як гала, дусадта мол доштанд. Рафта ҳамҷо, баъд мурдагӣ ди, фавтидагӣ? Мошин аварашудагӣ. Аварӣ шуда. Нақати батқоқ ба вай ба рафта шудаги вақт ба чанд дақиқа мошин батқоқ вай рафта, вай баъд ҳамон мошин борт қати қарағая мобайнаш ба рафта, қарағая мезананд, ҷангал ку, шаҳри кадом шаҳри Франсия ҳастим, куҷо рафта қарағая мезанад, мемура. Суфиён ҳамрошон будаги, ҳоҷи Раҳмонқул, Раҳмонберди ҳамун қатӣ буда он кас. Баъд он вақто ба овардан шароит дар куҷо буд? Ва ҳамунҷо чанд рӯз меистанд, баъд ҳамунҷо ба мегӯронанд. Ҳафта ҳафт кас ҷаноза мехонад. Унҷо ба? Раҳмонберди. Раҳмонберди худо Суфиёни. Бача ман додом баъди ҳавай баъди шор рафта. Ҳавай фаҳмида, баъд гӯшашон вазмин шудагӣ? Пеш буд, пеш буд. Карибафо гуфта ном бардоштан, лақамашон кариб буд. Ози мақсади саволи манам ҳамин ки гӯшашон вазбин набуд, ҳамун баъд аз фарзанда маргаша фаҳмидан. Ана ҳамин чизам яке аз чизҳои муҳим, ки ҳамун одам аввақташ кар будагӣ не, охиам баъд аз марги, баъд аз фаҳмидани фавти фарзанд, баъд гӯш вазмин шуда мондагӣ. Шумо ҳамун акотона хотир доред? Ман дидагӣ, баъд бори иги косарама набуд. Инка силевал бисёр худ. Якта чизи дигар мехостам пурсам, чизе ки хотирам омадааст. Ман фаҳмидам, ки номи аслии ҳамин фарзанди шумо Фармон Паҳлавонам Ҳазратқул будааст, дар ҳақиқат ҳамин хелми? Ман бригад будам, худо ба панҷ духтара дод, ҳафта мозорба бургуд бурдам, ҳафт мазорба худоӣ кардам, ба худо Фармонқула дод. Аввал пеш фарзанд надоштед? Фақат духтар доштед? Духтар буд, духтар буд, панҷ духтар шуду Фармонқул. Баъд ду бор кокулгаронаш ба тӯи улоғ будам, тӯи калонаш ба улоғ додам. Пул мол буд, мол буд буд. Номи документал Ҳазратқул номашдан. Он вақт ба аллакай акотон мурдагӣ буданд? Дар вақт мурда буданд, барои ҳамин. Дар вақт 53 сол. Ҳамроҳқул Фармон таваллуд нашуда пеш мурда буданд. Ман бачче будам, ки хати сиёҳ омад, гуфта ҳамин ҳавли ба марҳум ман 5 сола шуда будам. Ҳазратқул. Баъди 53, 70 сол. Таваллудаш 70-ум сол Фармонқул шуд. Ва одам 53-юм сол мурдагӣ, а? Номи ҳама одама дар номи ҳамин ки Фармонқул монде. Номи ман Кулолиба рафтам, документ ниба номи бачатон чӣ гуфт? Даҳанам омад, Ҳазратқул монед гуфтам. Метрисияи паспорту метрисия карда омадам, бачаҳо ба гуфтам, аку номошона мондам. Ишон бо омадан, Музаффархон ишон бо мӯл меомаданд. Аёвон, а? Ревадӣ. Ревад. Мураббот кардам. Мураббот кардам, шавқо рафтан, номи бача чӣ мондед гуфтам. Ман Ҳазратқул мондам гуфтам. Ако ман номаша ай каллишона мондам. Бача аёл ҳақорат мекунад, бекор карде. Пагоҳи вақти намоз акун напорида бошад, номаша азон гӯеду Фармонқул. Дигар ном монед гуфтам. Азон гуфтам, Фармонқул мондам. Фармонқул мондам. Ишонбо Музаффархон ишонбо мӯл мондам. Ҳамин қатъи метрисияю шаҳдоднамаю паспорт Ҳазратқул гӯшта рафт. Фармонқул. Вале имрӯз бинед, тамоми водӣ мешиносад. Асаби оне ки ба эҳсосот дода шудаву аз падару аз бобо ёд кардаву оби дида мерезанд, шояд ки бисёриҳо сарфам наравед. Падарашон дар асл гӯшашон вазнин будагӣ нест. Бародари калонашам ки ба ҷанг рафтаву фавтида мебиёяд, хабари маргаша фаҳмидаву гӯш вазнин мешавад. Ин одам фарзандашоне ки Фармонпаҳлавоне ки мешиносед, номаша мегиранд, Ҳазратқул мемонанд. Кадом як эшоне ки аз Ревад омадагӣ буданд бо номи Музаффархон, мегӯянд ки ҳамин бача 1001 кас ҳақорат мекунад, дашном мекунад, ном номи меросӣ аст, бекор кардагӣ, иваз кун. Баъд мегиранд, Фармонқул мемонанд. Аммо дар асл Фармонпаҳлавоне ки шумо мешиносед, Ҳазратқул ном доштанд дар ҳуҷҷатҳояшон. Мо ҳама инро акнун ҳамин рӯз фаҳмидем. Не ки амма ки Фармонқул номи додотона зинда карданд, тонистанд. Ин ягон ҷои пӯшида, ягон ҷои ваяш нест. Дар ҳақиқат даврашонро ронданд ё дар ҳамин паҳлавонои нав, а? Ман фикр мекунам, ки Фармонқул пеши паҳлавоно буданд. Худо обрӯ дод, куч қувват дод. Бачагаш ба аслу Амонқул беасло мондагам. Аспои нарро метохт. Худо ман метохтаму Амонқул ба медодам. Амам Амонқул бақувват буд. Аз рӯи фаҳмидаҳом, ҳамин Бурҳон паҳлавоне ки падари Афросиёб ҳастанд, дӯсту рафиқи амаки Мирзо Аҳмад будем. Амаки Мирзо Аҳмад шогирди шумо. Шумо дар ҳамун бузкашӣ, ҳамун хатнатӯи Афросиёб иштирок дошта будагед. Камакак дар бораи ҳамун бузкашӣ суҳбат мекардед, барое ки барои бисёриҳо ҷолиб. Афросиёб ҳам яке аз паҳлавоное ки бениҳоят мухлиси зиёд дорад дар водии Зарафшон. Бурҳон тӯи ҳамон давраш ба бисёр тӯи калон кард. Бисёр тӯи калон кард. Ин қӯйнуқоба, қӯшқуноба моли зинда дод. Бисёри қӯшқуноба ҳам моли зинда ҳам дод. Ҳамон қӯшқуноба 2 рӯз ба ин Ӯзбекистону ин район хитомо Ӯзбекистонам чемпионошу ваёш парвонаҳои Шертои бехтой мегуфтанд ҳамино, а? Ҳамино омадагӣ буд. Як аспош қати ҳамин таги ям мегӯяд, ҳозир қишлоқ шудага, ҳаминҷа улоғҷо, ҳаминҷа ба улоғ вай аспу палвони ҳамин Ӯзбекистон инҷа ҳеҷ бисёр ваи калон, Палвонои калон йиғини калон буд. Бо ҳамунҷа рӯзона ҳамин тамошабино баям ош дам карда, ҳамин шиштаги улоқшуо баям ош дод. Бо дидем, мана чанд сол ҳамун гай кардем. Ха, дигар ҷо ба шабу қурнуғ кардам, ки ин сари улоқ ба якумин ҳамун Бурхон Палвон ош ташкил карда, якта дута дигба ҳамин шиштаги ҷо ба ош дод. Чибаки рӯзаш қат ҳамин табоша гӯшта мемонад, ҳамин хеле ош дод. Хайр, ҳамунҷа Музаҳмад Палвон пошонда ава як ду тӯй пеш даҳани мазор ба пошон шикаста буд. Мошин қати рафтану асбона шудам ва ҳамун аспи Хоҷаҳмад тӯлқа то якум рӯз, то ним рӯз зиёдтар гӯё ки уло ним гӯштана ҳамун Ӯзбекистона палвонош ба додан. Хоҷаҳмад ҳеҷ хеле ки барор нашуд, ҳеҷ нашуд, ягон соло наникард. Ё карданд ки аспи номи холӣ мемонад. Баъд ман дигар аспҳои сор шуда хеле гаштам ва чифтада аспа додам. Баъд ҳамун сор шудаму як шутурба партофтам, бо як солим буд, як гӯсола буд, чӣ буд, гов буд, партофтам. Бо дуюм рӯзаш баям бо як шутур партофтам. Як рафта як мошини сабука аболош Волга буд, аболош гузишт. Ҳамон вақт болои асп шумо будед ми? Ман дар бораи ҳамон худи асп фаҳмида будаму. Ҳам ту болои мошин гузишта, болош ман раба буромад, рай артиш мерафтаги бай вай ҷанварам бисёр моли вай буд. Пушти пилла ба рафтан ба беҷулон худаш гашта, ҳама болои одамо пилла ба худаш партофт. Ман ҳарде даст такад дуруни девор дурун ба пилла буд, партофт. Баъд ҳаминҷа ҳамон Ӯзбекистон омадаги ваям ҳилла ҳилла ҳам якта шуд. Хайр, фоидаш набуд, ин гузаштагӣ фарқ гуфтанам. Акун пурсидед, маҷбур гуфтан дар кор. Ва 2 рӯз ба гоҳ дута шутур вай кардем. Баъд ҳаминҷа Хоҷаҳмад ҳаминҷа баъд намонда аша баъд писарчаоба дод ва ҳаминҷа бо ин ӯзбекҳо часпида, ин вая Аббос Кавказа писараш чӣ ном дошт? Хайрулло Кавказ мегуфтанд. Ҳаминам омадагӣ буд. Баъд ҳавай часпидан гирифт, акун инҷа холӣ наравад, асбошон бисёр будана ва ҳаминҷа намон часпида ва ҳамун Хайрулло Кавказ баъд ҳавай ба намедонам чанд пул ба ҳам ба додем. Гуфтам, инам хона бурдан хати вай мекунед. Ман ҳамин хеле бисёр ваи ки калон кард, то як ҳаштами 10тами шутур монд. Ин гӯспану бузу ҳамон акун ҳозир вай шуд, ки ҳамон давраш ба ҳамон хел тӯи калон нашуда буд. Ҳамон ҳозира чӣ гуфтед, палвона Афросиёб палвона хатнатӯяш буд. Мана Худо насиб карда, ҳаяли умр назар бар нагузошта, худаш мана ҳозир палвон шуда, ду тарафи дайро. Ин ҳаёт ҳамин хел будааст. Кадом сол буд ҳамон сол? 96. 96 будааст, 96. Вай таваллудш 92, 94 сол. Баъд аз 4 сол ҳарбам ку тӯй кард, ки ман ҳаминҷам асбор шудам, як бор бор партофтам. Баъд ҳамон қадр 2000-ум беру мана кун чанд сол шудааст. Ҳамин соҳаи мо ки наворгирии тӯё ки ҳаст, сол аз сол замонавитар, сол аз сол баъзе хурофотҳо, баъзе чизҳои зиёдатӣ пайдо шудан гирифтост, шудан гирифтост. Ҳамин дар давраҳое ки баччи майда будед, келинбариҳо чӣ хел буд? Шаму алоб ки мегӯянд, шабу нимшаб мегӯянд. Вай келинбаро ман ҳамин қишлоқ баям ҳам ту ё мисол ман вай маҳон бисёри мана ҳамин гирд гӯша қишлоқ куштудак ё ки мана шашқар ҳамин ҷавоба духтар медод ё ки бисёри духтар меовард. Мо худам хотир ба калон будам, амак зиёдло гуфта будан, ҳамон кас ҳамин шашқар зан гирифтан, ҳамон шашқар аспа сувор карда, келина пушти аспа ё атош ё тавош аспа сувор мешудану пушти аспа сувор шуда асп қати меовард. Домодам сувор мешуд ҳамин асп меёфт келими? Ва не, худи келинда домод вай алоҳида бо Михай якҷоя биёякон набуда? Не, не, ё духтара, мисол, чи ё тағош ё акос, ҳама аспа савор мешуд, як маҳрамашу пушташ ба, мисол, ҳамун келина савор мекард, меовард ҳаман ҳамсоя қишлоқҳо ё ҳаман қишлоқ ҳам дуртар бошад, агар қишлоқҳое ки сал дуртар қишлоқҳо унчикиш бошад, ҳамин хел аспа савор карда мебурданд. Ними шаб торики ба як латтая лаби вай ба мефтан, пешпеш яка рӯшноӣ карда мерафт. Мана ҳамчунин баъд алоб карда, кам беш ва ё усули бозӣ мекардан. Ҳамон шаби вай ба кундаи вай монда, ҳамин хел урф расм. Ҳозир умуман вай қати дигаргун шуд, бурафт, ҳамин хел ваё буда. Ӯзбекистон ба ҳам ғалларол ба вай кардем, ҷӯрабои куштаги ҳамон Умадқула ваяшон, ҳамон шонота ҳаминҷо тӯи рафтан, ҳаминҷо ҳам аспсор шуда вай кардем. Ин Ҷонбой ба Шашқат ба як бародарам будан, чи ном доштанд, Мавлон куштаги, ҳама одам ҷӯраош будааст. Ҷонбой ба ду бор, се бор омада ҳаминҷа манам. Ҷонбой Ӯзбекистон? Ҷонбои ҳамон Самарқанд, ҷон, ҳаминҷо ба буд, ҷӯраҳои ҳавая аспша сувор шуда ду бор бурдам, вай кардем. Ин Ургута қишлоқош Гӯсбаю, ин Тераглию, ин вай қишлоқош ба ҳамин хел ҳамин гаштем. Улоқ ба ҳамин ҷоҳо ба рафта, ин болои Панҷкат, ӯрои Панҷкат бидаги, ин Шӯрноваю, ин ваёба ҳам улоқ бисёр мешуд дар вай ба ҳамин ҷо ба мана ҳамин қати ҳамиш ба ӯриш Моғиёну Моғиёна ӯриш ба фуромадан ба Дина гуфта ҷо будааст, ҳаминҷо ба раҳмати Қиём бизнес қати бурд, ҳаминҷо ба ҳам повур шуд, мо ба хушомад ино вай қати рафта будам. Палвоное, ки дар даври ёшиёи шумо қадим қадим палвоно буданд, локиё мана бинед, ҳозир дар даври мо ҳам Бафо палвоно мо намешиносем, номашон ҳаст, аз ҳадди баъд қадим метобанд барои мо. Барои шумо киё буданд ҳамон вақто? Акун моҳон бача навтоз, акун тамоша будем, уно айни ҷӯшашон буд, кушода Мусоқул палвону ин Рӯзамбуло, Худоқул палвон будану хайин Охмуроду Аҳрор бо баъд аз вайно будан. Акун пеш оно ҳам сал вайтараш ҳам Мусоқул палвон бисёр бақувват буд. Ҳамино ин ман ҳамон Муродқул, ҳозир Муродқул додошон вай буд, Саъди палвон буд. Ҳамон одама нав то сол тамоша ба мерам, вай кардем, ба охирон якдаст метохтам, ба ҳамон одам метохтам, Муродқула додошон Саъди палвон бо мана Муродқул, мана Мурзаҳмад палвон, ино қати баробар ҳама ҳамон. Ва ё ин Кӯктош ба Ҳақведи палвон буд, ман тохта нишон медорам, Ҳақведи палвон куштагӣ буданд, аҷоиб вақа уно тугуну чулбуру ҳамун кӯҳна Ҳақведи палвон, ҳаминоя ман нав акун ҳоли палвон нашудагам, тохтагишона дигари. Ҳозир ҳамин бинед, дар ҳамин тарафҳои худом ба яке аз палвонои кӯҳнаю қадимаи мӯсафед, ман шумо хонде, 70 болоҳо, ҳам тарафи Моғиён, ман ҳамунҷо ба ки ҳамихе палвонои номи пештаре, ки ҳозир зинда дар ҳаёт ҳастанд, мешиносед ё не? Зинда ҳозир ҳайдои палвонои кӯҳна холам нест. Палвонои кӯҳна номашро низом ҳозир хотирам ахиронтар бурундаги вай баробари муҳам ё ман баробари ман буд, эли гуфтагӣ ҳамина ҳаст, мисл бо гуфтагӣ буд. Бои тамлигам. Бои тамли, оно бо будан, ҳамон моғлоно, оно номашон кардам, оно хаёлам номан ҳамашон гӯшта ман кардам. Инҷа ин Костарош ба Яздон палвон буд, Мардон, додараш Мардон палвон буд. Барои чӣ ман фаҳмидам, ки набераҳоя палвон шудан ба рай намекунед шумо? Акун Палвоне наметонад. Ҳозира Кори фалокат ҳаққония. Бисёр Кори фалокат. Баъд аз ки палвони хеле бисёр, худо нигоҳ надошт, худо нигоҳ дошт, қад мо мана ҳамин кардем, кардем, як мо шикаст баз нахӯрд, мана умрто ҳамин чиқото будасту, лекин барбирам бисёр дидем, ки бисёр палвоно маиб шуданд. Мирзоаҳмад палвон ду бор пошон, як бор охират, се бор, чор бор ҳамин пурра вай шуданд. Бои шои мардумам аслан кушида будада, пошон як бор, ду бор шикаст. Бисёр палвоно рафти вай чӣ мекунанд, ин саломатӣ ба чӣ мебиёд? Бисёр саломатӣ Парвардигор дода гия, ҳама хел ҷои вай ба вай карда, саломатия додан вай бисёр вазмин. Хеле як ҷон ташаккур, ки сухани моя нашикастед. Ҳазор раҳмат, ки ҳурмату эҳтиром кардед. Дар охири барнома мехостем, ки хоравем. Худо хоҳад, худо хоҳад, худо хоҳад. Хештавор ба хоб мемеред. Не, худо хоҳад, бо биём, акун бо равем, бо як кору бори дигаре бинем, бо биём. Худо хоҳад, дуо мететон барои мо. Ҳамон худ дуо. Илоҳи омин. Парвардигори бузург, Худоя, Худо ёшова дароз, ризқи фарох барои аҳли самово худош дига дода. Худо ба Худо Парвардигор имона ҳамроҳ кунад. Худо оқибати кори ҷумла муъминон паноҳаш ба нигоҳ дорад. Худоё, Худованда шумоям қасми коратон ва худотон ба Худо бахти барор диҳад, Худо кушоиш диҳад, фарзандо ба Худо инсофи тавфиқ диҳад. Аллоҳи бузург, Худоё, Худованда, аз Парвардигори бузург имон металабем, Худоё, мағфират металабем. Ёшо фарзандо ба инсофи тавфиқ, Худоё, ки корашон ба Худо ризқи фароғи бахти барор диҳад. Соғ саломат Парвардигор раҳматонтон баравед, Худо кушоишатон диҳад, Худо ҳамаи моя Худо бахайр кунад. Як ҷон ташаккур, ҳазор раҳматои калон. Ман ки аслан дӯстдори табиату дӯстдори пешравиву меҳнат ки ҳастам, ҳамин ҷо як ҷазирача ҳаст. Ба чӣ хотир дар охири ҳамин барнома ҷо кардем? Бародари ана ҳамин Амонқул паҳлавон, амаки Элмурод, ҳамин ҷо як ҷазирачаро интихоб кардаву хелоҳо обод кардан. Дар ин ҷо мебинам, хело дарахтони зиёд коридаву бо, намедонам, бо турбаҳову насосҳо ҳамин ҷоҳоро обод карда, ниҳол бунёд кардаву дарахту боғ бунёд кардаги ҳастанд, ки боиси аҳсану таъриф ҳам ҳаст. Бовар кунед, агар ина аз боло мебинед, пештар ҳамин ин тарафаш ки дарё мегузаштам, ба фикрам, кадом мазор ҳаминҷа мазоро ном дорад, худа чи, кадом мазор номаш мазоро? А мана ҳавз. Бисёри боғдорое ки мебинем, анамихе ҳавз карда, ба воситаи анамихе ҳавзо заминаи об метиҳанд. Бисёр одамое ки меҳнатҳои чӣ хеле гума, шумо ки фаҳмед, мақсад боғҳои сунъӣ, дастисоз, хеле табиӣ ва ин ҷазира аз ҳамун сатҳи об хело баланд аст. Инҷо аз сатҳи замин дидед худатон, ки ба мошин чӣ хел баромадем. Ана бинед, чӣ қадр мевагию сояафкану баландеша. Дед, аз сатҳи дарёи 150 метр баландиам будааст ҳаминҷа. Ҳозир дарахтҳо мевадор шудаги астми? Зардолу, шафтолу. Чанд сол боз мева метиҳанд? Сеюм сол акнун мева даромад, ҳамашам не, 30%-аш ҳозир мева даромадагида. Зардолу пашла ҳамаш мева даромадагӣ. Ҳамин ҷазираша чанд сотиқ бошад? Общий ҳамин ҷои ваяш ҳаст, як 90-та мебурод. 90 сотиқ? 90 сотиқ мебурод, четош як гектар мебуроду. Якта чиза ногуфта намонам, ки вақте ки ҳами хел мебинем, дар назар осонак менамояд. Ҳа, дарахт ҳаст, замин ҳаст, замин кабуд, об ҳаст, ҷӯ ҳаст, мақсад сабзиву кабутӣ ҳаст. Ин ҳами хел осонак менамод, не ки барои ина меҳнат карда, ина бунёд кардан ҳунар дар кору, вақт дар кору, ғайрату шуҷоатам дар кор аст, ки ина кор кунеду обод кунед. Аслаш ба ина бинед, чӣ қадар дарахт. Ин ман хотир дорам, ман вақте ки хурдакак будам, ҳамин ҷазира вай будам, ин худи як шах баним, шах бар ин ҷо будам, хе будми, ҳичи набудам, болош ягон чиз набуд. Мана дидед, мен имрӯз аллака чӣ тепа. Оҳо, на зардолу бинед, зардолу додааст. Худо кушоиш диҳад. Бовар кунед, меҳнат. Ман ҳами хел де, ман гуфтосем, ки ин аслаш ҷазирачи дарё, шахи дарё де. Ин ба хоки ма инҷа оварда, дига ҷо хок оварда, биза бегона қадир ва ҳамин хел шинохт дид. Як сол ба масалан 100-та ниҳол шинонем, ҳамина 50-таш намегирад. Намегирад. Ниҳолои калон калон ки як Ду сола, се сола ба об танқисӣ хушк мешавад. Намешавад. Об намерасад. Инҷа свет паст, насос қувваташ нарасидааст. Намерасад, а? Акнун раҳмат агар акнун дофаат Бояд нақша. Нақша дорем. Нақша. Инам себ. Акнун мисол якта якта мисол гул карда вай кард. Гул дорад, а? Бовар кунед нақс карда гетоне ки ин хеле ҷо обод шудааст. Ин болои борон шуда ганда хуши меафтиду. Ин чӣ қадар ҷо худашам охи. Не обод ҷои бениҳол ҳеҷ нест, замин ҳеҷ нест. Рег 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 ҳам хурум. Ман ҳамин хеле заминда ин ҳоли нағзаш ҳамин ҷои ҳама зӯраш ҳаминда инҷа. Ман ҳамин хурумоя полн ҳамин куни ниҳол баровардаги инҷа ҳаст, мана унҷа ҳаст, инҷа ҳаст, ҳамин ҳамаша. Куни ниҳоло баровардаган? Куни ниҳол ба. Ин чиққаша мо инҷа иморат кардем, гум кардем. Иморат карда гум кардем гейда? Гум кардем, кашонда вай кара. Рост, рост. Ин замин як постер рафти негод мешуд. Кашон кашон, а? Кашон кашон ки. Металлолом додагистедуна? Онҷа ангурзор ҳастанд. Онҷа ангур ҳаст. Не ки номтон чӣ бидед? Ман ҳамин кадом як боғе ки навор мекунам ку як Искандар, якта дарахта ба номи худам мегузаронам. Кадом дарахта да номи ман мегузаронам имрӯз худо хоҳад? Не, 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 як чизе мегӯед. Вай баъд аз 100 солаҳо мо шояд ман нестам он вақт, не ки ҳам дарахт дарахти ман. Шумо ман ҳамин ниҳол ҳаст, хостем ки ҳамин ангур, шафтолу, нок, себ, зардолу, себи сурх тамоми намудаш ҳаст. Да себ мегирем ягонта набошад. Рафтем наздики хона мегирем ки ҷош аниқ бошад ки наберотон не гуфтан натонад доказат кунем ки ман ҳамин дарахт дарахти ман гуфта. Ман дар ёдатон бошад ами ки Ҳазратқул бечора мурда рафтан ҳамун кас дар дуни боғашон ман дарахт дорам, медонед ми? Бешохӣ дарахт дорам дар дуни боғи ҳамун кас. Ха кун дар масъалаи оне ки агар раводу ягон кас гӯяд ки худат накориди, ҳоле омда мекорем худо хоҳад. Ҳоле солҳои оянда мебинем кори ягонта. Сарҳадде инҷа поинаш ҷар уже. Охираш ангур. Хавозаам карда гетона? Ҳафсала карда? Ангураям мева додосенде, а? Ангура мана, мева додосан. Мана. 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 Мана имино, мана мева мана. Мева, мева рост. Мева ҳаққони теорӣ. Саломат бошед, ин чӣ қадар дарахт. Бовар кунед, гаштан гиред, кайф мекунед ин хе ҷоба. Аввал худо хоҳад бем. Вақти вақти пухтан мебинем, да вақти хӯрдан. Худо хоҳад, худо хоҳад. Худо хоҳад. Ниҳоле бинем, мана ин хе чанд, мана чанд сола ниҳол ин хеле хушшудагӣ. Чанд та мисол вай кардем, да? Хушшудагӣ жа? Хеле хуш мешавад. Зардолушам, себашам. Рост, рост, рост. Ҳамеш гелоса ино? Себи сурх, себи зард. Саломат бошад. Ин вақти саркарагиятон кадом сол буд? Анча сол шуд. Ҳа, 2006, 2007 буд. Ман имрӯз худо хоҳад аку роҳат чӣ мебинед. Кани буд ки ҳар як аз як теппаи нообода гирад, обод кунад, ман ҳамхе сабз кунад. Ин тараф деҳаи Дашти Қозӣ мо мана. Деҳаи мо. Андохтагӣ будааст бечора хушшудазе. А. Вақт тобистон ба ин об инҷа ки намерасад. Канда об. Кашон кашон ҳамин чизо ангура вообще об наметиҳад, фақат ниҳола. Ҷуя ҷуя ҳар ҷуя кадаги. 55. Чӣ? 55 ҳавз мекунем, килон дорем да. 55 ҳавз килон аз замин. Мо ҳавза вай кунем, чанд куб об мебарад ку. Ҳа, ниҳоли нақша доред, он накардагетон, а? Нақша дорем, мекунем. Аҳа. Нағз мешавад неки ҳаққонӣ. Ниҳол интихоб кунем. Ин ниҳол мана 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 ман интихоб кардам, мегӯям зада хӯрда. Бо ами шинда рафтам. Хона мушак карда. Саб дӯстара шава кунед. Не, не, не. Ва худо хоҳад кун дига не. Дига намебурам накун. А? А? Рост, рост. Худо хоҳад. Ва ки чӣ хе мегӯянд, камбағал рӯза гирад, рӯзо дароз мебиёд мегӯям ми? Ҳаминҷа? О, латтабандӣ ҳолиам будааст, а? Тамбакара латтае басте неги. Мебинед. Ин буромда, инҷа буромда мумкин ми? Ё бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Инҷа деҳаи Кошона, инҷа тепеш. Не зӯр хизмат кардагиатон аки ҳаққонӣ. Ина то ҳаме омада карда набинед, ба гуфтану ба дидан ва ҳар кас намефаҳмад. Ина омода пеш дидагиҳо ҳаст, ки чандин сол бурафтагӣ, масалан, Ӯзбекистон ба омада инҷа ин ҳамин хеле шуд мегуфта, бовар намекунад. Ҳола меҳнаташа надидем ҳолаги. Меҳнаташа монед, ҳамун ин аҷоиб ё гуфтан ки ти вай неда, ин ҳама ин мардуми мо медонад, ки ин чӣ хел ҷо будагӣ шуда. Ман худам медонам инҷа. Ман ҳамин хел санг буд инҷа. Ин санг буд вай якум ҳаминҷа бо он ҷавпа мекоридем, ҳамин мор калтакалос аст ку, чӣ мегӯетон? Тавай? Калтакалос. Давида мегашта, ҳар як вай ба якта дос меандохтем, тааш якта муромнан мегирифт. Ҳозир ҳамин чиз нест, гум шуда ин. Оста оста одам вай шуд, вай гум шуд, да? Рост, рост. Ин ҳам номаш ҷазира гуфтагӣ буд, ҳамун ҷазира, ҷазира. Ҷазира, охи айраш дарё мегузашт, ин гирдаш дарё мегузашт, ҷазираи холӣ буд, охи. Инҷа қишлоқ нигоҳ карад, як моҳ 15 рӯз меваҳош тез мепазад. Тез мепазад. Тез хунукам мезанад. Дарё ба наздик. Тез хунук мешавад. Ин гармам, да? Ин қишлоқ ҳозир 10 градус бошад, инҷа уже 12-13 градус гарм мешавад, да? Рост. Лаби дарё дохи. Тез хунукам мезанад. Ҳам гарм. Рост. Рост, рост. Ду рӯз як ҳафта мон санг чиндам. Гашта ҳаминҷа мол ба мерам гуфта як одам омадан гирифт, ҳамин ки қӯшиш кардем, бурафт чӯпонӣ ба. Як сол чӯпонӣ карда омад, гашта Россия бурафт, ҳамин Россия мурда омад. Ҳаминҷа санг мондагида. Дастшон расидагида. Дастшон расидагӣ. Мана гирифт аст ку. Гирад бо вай кардем. Инҷа мазоро, а? Ин шумо куҷо ки буромдед инҷа ба? Рай рафтагем тоғри ми? Кени? Бачаҳо чила мешад ку? Рош буд онҷо онҷо онҷо. Ҳамин азанаку омда ҳаминҷа се бор тоб метиҳад ин ту. Кампирҳои пештара гӯед, а? Ҳозир ҳама норвоҷа дорад ман инҷа. Мегӯяд тоб метиҳад. Вай гӯшо камити да мешад ҳам гуна. Эрим гӯед. Ҳа, ин вай дорам. Ин латтои ҳамун занакҳо. Норбон доштасе? Норбон доштааст. Ман ҳаминҷа дарё мегузашта, а? Инҷа номаш қишлоқҷо. Хоб. Вақташ қишлоқ шудагиам инҷа. Ха. Ба танги аст ку, беши мазор мегӯяд. Ҳаминҷа омада дар монда ин қишлоқо бурдагӣ. Вақташ ҳаминҷа номаш қишлоқҷо, мардум ҳаминҷа бурдагӣ пештар. Ба кӯчида ҷои қишлоқ кошона бурондагӣ. Анҷ кӯчида. Аввал унҷа пеш инҷа будагӣ. Ҷоиб, ҷоиб. Стол ана ҳамон ҷазирае ки дар борааш сухан рафт. Дидед, ман ҳаминҷа дарё мегузашт. Инҷа дарё мегузашт. Ин ҷазирачи ҳам оз ранги рафтагиён мо. Ана.